Якым тасиры накат қисмати дыйым шахондым Якым бора аламба дыйымыш беяқли ҳойты Ки ҷо бурдан чӣ кади мара дуд сӯи осмон Рост када чизе да каф мада гӯё осон И ҳама дард бida чӣ ғам бida гӯ бепарво бид Даруни дили сода да чизе мегашт бесадо буд Гирифт қафаса ҳуй кад рафт ҷойи мехосташ расид Агар ки дурам боша ба ҳар ҳол нестай метарсӣ Эй одаме ишқа ёшиқи худхоҳ Чашмои сирхи мара набуд дига ягон роҳ Ба ҷо харидори қиматчи ишқи гузашта Касе ки ай хаёли ту ягон вақт дурд нарафтай Шайтонаким ғамнахи зиндагӣ на метафора Паси саркаде маву ту И ҳама рӯзора паси об ки ҷо бурд мора рафт Кайф шоу давом дод Чанд рӯзи дига набинум мекавум ба ҳоли зоб Қатраҳои боронора намаша дил девона Эй одаме беақл находамиам ҳолай Сари хамуд ки ҷошид шарму ҳаё Дили ай сангит халос шид гӯши кашид шуннаво Чашма дунёра дид леб надид ғами дунёра Ки бо то ки ҷора бурд ки ба чӣ рӯз овард мора Аёд нарор гапома рӯзе меша ки миёри Пеши чаш хотираву и қадардое ки монди Дунёи берамизу ҷабри ҷафо қинай бовар кардан нато дар сояи қафот бировардани ғам ба дуд ба кайф раҳоияй тарс чашмои сирхи рангин дараго дуди чарс рафтани тедама фақат заёб як савол биду чӣ ба рафте худо ишқмона лолу пок бид шояд сабаби ҷудоӣ қиссаҳои шикофум буд шояд бесуни сабаби қадарди азобум буд тира модар назойда ширни хун каломит кадай тира замона нетира Сумаромит кадай шакли одамира Просто гуфта намеша одам У байни понес барой 24 соат додам Я и қахида ҷон ки сар барой саждай сажда ки пеши оброд не пеши худо як борак сартахам ки уқа гиноҳота ақалан камеша бахша ки ошиқи хасара хурди дили ҷигарша нолай дидиим хонум шояд ишрасад да гӯши шояд ай корот бишай мошай да сарат занаашид ки мара монда кадар Ай-ай-ёд хастаем Фама петухи барта ворода хулиш таштаем Дастагир модар тагом Мырғ нагаш либосоша Мониш бахша ёва насузон Ароми аёша У бегиноай ба худоки У беақлай у фариштаи безотай У бемонанди бешаклай Тия бор мара пирс ма бугум тай Ошиқимон матера бугум Ай рӯзой хиши гузаштагимон У аввал фикри бах буд фикри моли Дунёи не кӯшиш мекард як ҷо бошем набуд фикри ҷудоӣ не муоша ранг намекард чиндагӣ набуд қошош рӯй мозе буд танги шикоф набудак либосош мачакриш мекан сирмашид ози гардонош сирхай даст масар дод ози пастел дад да бари тии мирғай